материали белмандо апои хушримай двойкай навбатимон абубинен. Материалш белмандой оригиналай, сабука ки материали плотный, тамоман просвечивать намекне, камушкичош ним хели сваровский необычный, узорша ахмиятен дизайн шадиден чхай фасонай. Ино размеракошон мешаван аз 46 то 52 размер. Нархша намеген шумо 130 сомонӣ. И аксияи беҳтарин танҳо дар нуқтаи савдои зарин. Сразу нависонен, даст ставкатон мекунем. Аз наздик як бори дигар бубинен. 18 расветка дорем, вообще супер модел. Шумо гирен комплекс сабука. Рабочий пуговица дора, карманишка дора, брючный вариант инем хели мепрсиден мархамат кунем. Боро нам қабул кардагем барои бонувони дӯстдори худам сразу 130 сомонӣ. Нависонен доставкатон мекунем. Дӯстдори мо мархамат бикунен. Платьяи новинкаи мо. Инеми платья бовар кунен, 3 потокаи мо ҳамира мефурӯшаем. Ма даже успевать намекунам ки барои шуморо обзорш кунам. Сразу магазинда мереса уже тамом мешава. Да того материалш хушрӯҳай, ҳам хе итальянкаи оригиналай. Инора итальянка палма меган, ҳам хе качественияи мягкий, яки удобный, якай гарошкаша бинен. Хитон медонен ки гарошка любой каса ҳам хушрӯ мегира, ҳам хароб нишон метия. Беҳтарин материалай. Салкинактон мегира. Баъд камушкичои ино сваровския нишонтон тим. Пешаш инем хели кати остинош, узори камушкичош ҳастай ине марҳамат кунен. Нархаш боша 280 будан 270 метимтон. Размерошон то 60 ҳастай. Дар 62 пуш мешава, так как обда намедароя. Беҳтарин качествои махлуш шудаги боша, сразу нависонен, доставка кунем. Вони зебои мо марҳамат кунен. Тамоми либосакҳое ки шумо дар вешалка дидестен, ҳамаи ҳамёро аксияи нуқтаи савдои зарин эълон кардем. Марҳамат кунен. Любойташон 200-250 будан ва ҳоло бошад 120-150 сомонӣ. Варианти аввал анами тахи пӯшидагиай необычный паплини сабука ки хушрӯ 150 сомон. Гули анам хели живои сурх дора, баъд гули сафед дора. Пешаш замошка катия кушода мешава айнази нишонтон тим мелки гароха да таво материали хушрӯҳай 150 сомонӣ. Марҳамат кунен. Вариантам уже тамом шуд, 2 штуки охиришмон 150 сомонӣ. Варианта диден хтарочхай фасона. Пешаш замошка катия белмандоҳай материалш паплини оригинал 150 сомон. Бай тигрмон 1 штукаш мондак, инам 150 сомон метим необычный тигри фасон ва размераш калонтар мондагиай. Айни вариант моли бишкекай пешаш нам хели резиничка дора ҳами духним сол модада шудагиай 1 штуки дигармон 150 ва размерошон оверсайз стандарт 150 сомон кардем. Марҳамат кунен. Итальянка ҳай 250 сомона либосай. Материалои итальянкаи оригинал уже 1 штук 2 штуки мондак, инорам 150 сомон медием. Ҳамаи ҳами кӯшишҳои мо барои бонувони зебои мо ҳай. Марҳамат кунен. 3 расветка дора. Инам дубойчка кати бурюкшай белмандо 120 сомонӣ. Марҳамат кунем. Итальянка ҳай 120 сомонӣ. Паплинакои сабука ки тобистона. духтарако размеро кам мондагиай, ба ҳамин хотир 120. Тако размерои 54-56 бениҳоя дар тана хушрӯҳай 120 сомонӣ метия. 120 сомонӣ. Марҳамат кунен. Уже 1 штуки дигараш мондак. Зардаш боша садай, анай платьяш 120 сомон. Турецки паплинака инишам 120 метиям. Иниш оверсайзай. Хуласи гап, тамоми либосҳое ки шумо ҳозир дар вешалка диден, ҳамаи ҳамино аксияҳай успеҳ кунен, уже ками-камшон мондагиай. Беҳтарин материало, беҳтарин качество ва и боша танҳо барои бонувони зарин. тон постоянно мегуфтен ки нем хели апаҷон шарфҳои хушрӯ намиёрен. Дубайский шарфҳои хушрӯ, Калифорния шарфҳои оригинал. Марҳамат кунен. Имрӯз нуқтаи савдои зарин анам хели шарфҳои фасон барои бонувони дӯстдори худмона овардагием. ҳозир бо айназдик ва ёша менишонтон метием фасоношона. Инами вариант органза новинка ҳай як намуд хушрӯи духтарако шумо бубинен. ҳам хебои дар камера маълум нестай айназдик як намуди органзаи новинка ҳай. Органзае ки гулои нам хели тигри хамелеон дора. Вообще фасонай. Ина диден чихе хушрӯакай. Бо расветкачош вообще суперай. Нақшон боша 150 сомонӣ. Кори дастикати ина диден. Кори дастикати дубайский фасон. Ина марҳамат кунен. Баъд бо ҳами фасона однотоновиша дорем. Дар ин хели материалакои Калифорния. Марҳамат кунен. Ина кори дастикати. Иношам хушрӯи бадан. Ҳамаи расветкачош ҳастай. И видеода уқа расветкачош маълум несте. Шумо нависонем бо паделнисти равонтон мекунам. Ине вариантакш боша агар Калифорния камушкача доракай и 120 сомонияй. Бо копияи ҳами ҳастай. Бенигим бе ҳичи скромни вариант. Ине вариант инош 100 сомониян. Тамоми расветка хуласи гап дорем. Нархошон аз 100 сомон то 150 сомон. Ва ба кадоме ки маъқул шудагӣ боша сразу нависонен. Кати либосакҳои фасонтон инем хели подбор карда мепӯшен. Марҳамат кунен. Боз як аксия навбатии дигармон дар материали итальянка. Апои хушрӯма диден? Необычный платье фасони ки 250 сомонӣ буданд. Имрӯз мо аксия эълон мекунем.
марҳамат кунед бо ин аз ин нишонтон медиҳам. Ин вариантакон ам хеле пешашон камушкича доранд. Остинакош кати фаромадагия, цветакошон необычный хушру. Ва тамоми ҳамин либосҳое ки шумо дар вешла кадидестен, аксия навбатӣ 180 сомон. Оз якта абзор карда нишонтон медиҳем. Купра ипекай да таво фасонай итальянский паплинакай 180 сомон. Ине вариантак пеш замошка катия 250 будан, як штуки дигарш монда 180. Ё 60 да мешава. Кушоди шадиден хтаро 60 мепшудаги марҳамат кунен итальянка 180 сомон шудак. Ине инш вай расветка изумрудниш. Инош хай расветка чойки вай тахиб шудаги танашда марҳамат кунен 180 сомони. Ине цвеча бубинен чхе цвети фасона необычный, цвети горчичный, кирпичный одам зебак 250 сомона Бельмондо 180 сомон шудак дар нуқтаи савдои зарин. Итальянкай пуштшам гарини базебай кати шарфи сафед комплекти зури бад мешавад 250 буд ва ҳоло бошад 180 пешивай замошка кати кушода мешад. Ана ино платья халатай 250 мефрухтем. Ду штуки охириш мода якта тёмна корештем, якта дига светла иним хели кирпични. Ҳарди инорам 180 сомон. Хуласига ба кадоме ки махул шудаги бошанд сразу нависанем, бисёр надорем. Да ставкатон мекунем. Платья тенсел духтарако. Аксия навбатимон и дар платья тенселай. Материали ки турецкий бениҳоят сабуки фасон аст. Ма шумо дабоин аз ин нишон медиҳем. Да таво материалш хушрӯй бисёриё савол метиҳанд ки тенсел чӣ хели материалай. Тенсел и турецкий паплинай сабукакай обда намедароя. Катиш якта шарф дора ва духташ бениҳоят хушрӯҳай. Диден чӣ хел фасон духтагиай. Инам хели складочный хушрӯ, модный новинка. Ино пеш аз ид 400 сомонӣ буданд. Ва ҳоло аксия эълон кардагием 300 сомонӣ. Двойка дар 300 сомонӣ аз нуқтаи савдои зарин. Як намуд духтаро айнази гулш фасон, цветаш вообще супер. Изумрудный одам зебак. Нависонен сразу доставкатон мекунем. Ҷони хушрӯйма аксия далгажданӣ ки ҳаматон интизор буден. Платья итальянкаи тигр качествои беҳтарини ки 250 мефрухту ҳоло бошад 200 сомонӣ аксия кардем. Питона и варианте ки модел пушидагиай фасонаш питонаст. Ма шумо да нишон медиҳем тигроша диден. Ина тиграша бубинен. И расветкаи тёмниш ҳастай, ин хели расветкачош ҳастай. Ё гарини айназик базебан, камушкичошам сваровски оригиналай. Ина бубинен. Ҳама ино то размери 60 ҳастай, дар 60 мепуштаги свободна мешавад. То 100-105 килора марҳамат кунен, нависонен. Сразу доставкатон мекунем. Нархошон 200 сомонӣ аксия шудагиай. И беҳтарин аксияи мағозаи заринай. Ино ками камшон монд, ба ҳамин хотир аксия кардем. Марҳамат кунен. Апаҷонои хушрӯйма, мо ҳамаи шуморо дар магазин интизорем. Моли гуанжо, апои хушрӯйма марҳамат кунен. Кадоме ки анам хели двоечкаи то бистонаи сабука ки баъд материали качествени мепурсиден, боронам қабул кардагием. Беҳад расветкачои хушрӯ дора, материалш баъд оригиналай. Бинем материалш паплин дион меган, гуанжо оригиналай ягон хел намешава. Камушкичош ҳамаш сваровски, карманишка дора, катишнам хели штанишка дора. Сета расветкаи беҳтарин дора ва нархша намеген. Ино 550 будан ва ҳоло бошад аксия рафтеса 450 сомон. Размеро то 6 XL мешава, 60 мепушидаги да ҳастай, аз 48 мепушидаги. Сразу нависонен да ставкатон кунем. Ҷоное ки мегӯянд ки ба мора анам хели платьёи ки ранги 1,5 метова, намёрӣ мегуфтӣ марҳамат кунен. Бора нам қабул кардагием. Да таво фасонай пешаш инем хели пугвица катия, рабочи пугвица дора, кушода мешава. Размероша намеген. Размерои ино то размери 58-62 даже мешава. Камушкиёша бинен чихе оригинал, чихе кори тозаи хушрӯ. Материал моли бишкекай, беҳтарин качествоҳаи холаҳои 60 мепуштаги сразу нависонен доставка кунем. Сабука ки фасонай пешаш кушода мешава, карманишка дора. Фақат ки расветкачош сиёҳай узорош аҳамиятиен, узорчаи гарох чихе одама хушрӯ мегира. Каречининам хели гулча дора, ина марҳамат кунен. ҳамаи ҳамино новинкаҳай. Модел пушидагиа дидем чихе фасонай, қаду қомата чотки мегира. Духчам необычный хушрӯҳай ва нархи ино 300 сомонӣ не 280 сомонӣ барои клиентакои зарин. Ба кадом ки маъқул шудаги бошад сразу нависонен. Материал Бельмондои оригиналай, беҳтарин качество. Хтаракои фасон пушакима. Платья хушрӯмона қабул кардагием. Материалаш арманский лас меган. Да таво фасонай дубайский стил. Пешаш камушкичои сваровски дора, нам хели фасонаш капляҳай. Римшокша медонен ки хтон управлят бикунен. Осинакош қиёш, необычный фасон. Материал дар дастон бозӣ мекунад, да таво сабукай. Ва нархш бошад 350 сомонӣ, 330 сомонӣ аксия кати метиемтон. Размеракош стандартайне ки то размери 54 мепуштагира свободна мешава аз 48. Марҳамат кунен, нависонен, доставка кунем. Итальянский платья новинкаи муаффаҷонои хушрӯ марҳамат кунед.
материал палма меган беҳад качесваш хушрӯҳай овда намедароя сабука ки материали тобистона ва расветкачаш боша новинкаҳай ин материал паделка надора 280 туғри мегирад неки мо 250 сомон аксия кардагием ва размерои ино мешаванд то 60 размер то 60 мепушдагирам свобода мешавад так как овда намедароя марҳамат кунед нависанен сразу доставка кунем ино дута расветка доранд бибинен тёмно-коричневый беҳад цвети одамзеба ки хушрӯя кати шариф сафед комплекти зури бад мефарояд баъданам хеле цвети чорнобелый марҳамат кунед ба кадоми даркора сразу нависонед боро нав қабул кардагием пака ҳама размеро ҳастай адреси мо 8 дарозаи Корбун аз тарафи Тилобозор подвал мағозаи Зарин ракои платьяи электрик марҳамат кунед ин хушрӯгии платьяро бинен сангчоша аҳамиятен сваровский блеск метиян необычный фасон материалш белимандо овда намедароя качествашам нағзошост ма шумо дар бои назим нишон медиҳем диден пешаш кругленькинам хеле узор дора остинчакоштамам хеле фасон фармадагиай фасони ино копия люксои дубаяй ва нахш боша агар 200 сомонияй ин фасон расветка дора расветкачоша нависанен рабонтон мекунам 36 электрик ҳастай ва размерошон то 60 мешаванд аз 48 200 сомонияй ана шарфи ки модел кардагия вай калифорнияҳай 100 сомонаҳай беҳтарин качества фирмаи Айлин ягон хела мешава ваям маъқул шудагӣ боша сразу нависанен боз ҳам новинкаҳо ва боз ҳам новинкаҳои нуқтаи савдои Зарин апаҷонои хушрӯйма инами модела пеш аз ид жда доштем неки омада нарасид бормон марҳамат кунен беҳад материалаташ итальянкаи сабуки фасонай узорша аҳамиятен и ва и фасон новинка моноёз ба нишонтон метим ина бубинен ина ай наздик диден сериядам хеле узори камушкича дора трапетия духтагиай осинякош клёш необычный дар тана хушрӯя духтарако то 60 размер ҳастай пака боро нав қабул кардагием 250 бояд бифурӯшем неки мо 230 сомонӣ барои клиентакои худмо аксия эълон кардем ва инчунин шарфе ки ҳам хеле модел кардагиай и дубайский шарфак муне кори дасти катия ҳамаи расветкачош ҳастай нархи вай 150 сомона ба кадоми дар кор боша нависонен адреси мо 8 дарозаи Корбун аз тарафи Тилобозор подвал мағозаи Зарин